Аз он рӯзе ки мурданро ба чашми худ аён бинӣ, зи чашми пурхуморат оби ҳасратро равон бинӣ. Агар ту симу зар дорӣ ба пахта об чаконанд, ба ҳалқат меравад ё не ки онро дар гумон бинӣ. Ба айвони лаҳд хуфта ба ҳоли хеш мегирӣ, кафан печида ба гардан чу моро каждумон бинӣ. Агар рӯҳат кунад парвозу ояд ҷониби хона, тамоми молу амволат ба ҷанги дигарон бинӣ. Шаҳаншоҳе ки дар тахташ ҳазорон посбонӣ дошт, пас аз мурдан ту дар гӯраш ду порча устухон бинӣ. Ҳамон хайре ки месозӣ ба дасти худ дар ин олам, ба фардои қиёмат бар сари худ соябон бинӣ. Аз он рӯзе ки мурданро ба чашми худ аён бинӣ, зи чашми пурхуморат оби ҳасратро равон бинӣ. Агар ту симу зар дорӣ ба пахта об чаконанд, ба ҳалқат меравад ё не ки онро дар гумон бинӣ. Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло охирати ҳар яке мо шуморо ба хайр гардонаву аз азоби марг, аз азоби қабр, аз азоби рӯзи маҳшар ҳамаи мо шуморо дар ҳифзу амонати худ нигаҳ дорад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Он ҷо ки ҳама шоҳу гадо яксон аст, даргоҳи Худованди басо Раҳмон.